тантанаҳои наврӯзи байналмилалӣ дар диёри офтобии мо идома дорад. дӯстони азиз, чуноне ки медонем, яке аз маъмултарин ва муҳимтарин анъаноти наврӯзи байналмилалӣ ин баргузор кардани мусобиқаҳои варзишӣ, махсусан гӯштини миллии гӯштингирӣ мебошад, ки аз азал мардуми мо дар фасли баҳору наврӯз ба майдонҳои паҳлавонӣ мебаромаданду ҳунару маҳорати худро нишон медоданд. ба хотири инъикоси чунин як чорабинӣ мо омадем ба зодгоҳи Саидмумин Раҳимов, деҳаи Ҷорубхул ва аз ҷониби дастандаркорон дар ин ҷо мусобиқаи гӯштини миллии гӯштингирӣ бахшида ба ҷашни Наврӯз баргузор мегардад, ки мо ҷараёни онро пешниҳоди шумо мекунем. шӯҳрату шаҳомат ва ҷазобияти майдони гӯштини миллиро дар деҳаи Ҷорубхол ҳамагон медонанд, зеро ҳамасола дар ҷашни Наврӯз дар ин минтақаи паҳлавонпарвар бо тамоми анъаноту урфу одати тоҷикона сабқати паҳлавонон роҳандозӣ мешавад. имсол низ дӯстдорону ҳаводорони гӯштин аз тамоми манотиқи кишвар роҳи тӯлониро тай намуда ба зодгоҳи ҷаҳонпаҳлавон Саидмумин Раҳимов омаданд. бубинед, аз хурд то бузург, ҳатто занону духтарон ба ин мероси аҷдодии мо таваҷҷӯҳ дошта ба тамошои майдондории паҳлавонон меоянд. пеш аз оғози рақобатҳо аз ҷониби ташкилкунандагони чорабинии имрӯза ҳамчун арзи эҳтиром ба як қатор устодону собиқадорон ва паҳлавонони муваффақи кишвар ки дар миқёси ҷаҳон миллати моро муаррифӣ карданд, дар назди ҳазорҳо мухлисон тӯҳфаҳои арзанда супорида шуд. дар воқеъ ин гуна қадршиносиҳо метавонад ба рӯҳияи паҳлавонони ҷавон таъсири мусбит расонида ҳамзамон собиқадоронро хеле роҳбаланд кунад. ҳамин тариқ бо дуои пирони кор рақобати паҳлавонон оғоз шуд. чун мо аз паҳлавонони пешин дар мавриди муҳимияти гӯштини миллӣ ва чунин мусобиқаҳо пурсон шудем, хеле андешаҳои хуб ҳам гуфтанд. яке аз муҳимияти баргузор гаштани бозиҳои суннатӣ барои соҳибӣ кардани ҳаману тамаддуни гузаштаи хеш ва ба ҷаҳониён муаррифӣ кардани ҳамин миллати соҳибтамаддун аст, ки мо суннатҳои аҷдодии хешро дар ҳама давру замон равшантар гардонида базмҳо баргузор мегардонем ва хушбахтона имрӯз дар зодгоҳи чемпиони ҷаҳон яке аз паҳлавонони фарзандони фарзонаи миллати тоҷик устод Саидмумин Раҳимов ин чорабинӣ баргузор гашта истодааст, хусусан дар рӯзи иди наврӯзи байналмилалӣ, ки ин наврӯз ҳам моли мардуми тоҷик аст. навбати аввали майдондориро масъулин дар ихтиёри наврасон ва паҳлавонони ҷавон гузоштанд. яке аз хусусияти ин мероси аҷдодӣ дар он аст, ки ҳама ҷавонон имкони ворид шудан ба майдонро доранд, махсусан дар ҷашни Наврӯз, ки иштирок озод аст ва дилхоҳ нафаре ки зӯру бозуи гӯштингирӣ дорад омада қуввозмоӣ мекунад. майдондори гулдухтари ҷасури тоҷик гӯштини имрӯзаро шукӯҳу шаҳомати дигар бахшид. шоида қаландарова дар майдон на камтар аз писарон ҳунарнамоӣ кард. албатта ки рақибони ӯ аз ҳисоби писарон буданд, ки бо онҳо ба таври арзанда нерӯсанҷӣ кард. гӯштини миллии суннатӣ то имрӯз бо ҳамон шаҳомату зебогиаш миёни мардум маҳбубият дошта, дар фасли баҳору наврӯз мусобиқаҳо бештар доир мегарданд. бемуҳобо гуфтан мумкин аст, ки сермухлистарин навъи варзиш дар кишвар гӯштини миллии аҷдодӣ мебошад. исботи ин гуфтаҳо муҳити майдони имрӯза аст, ки наздики 40 000 мухлисонро ҷамъ оварда буд.
امروز ما خیلی خوشنودیم که در سراسر جمهوریمون در هر گوشه و کنار از همه مهمتر گوشتنی ملی تاجیکی برگزار میگه. واقعا گوشتنی ملی تاجیکی تاریخ هزار ساله دارد. بشک این از آن گواه میدهد که تاریخ تشکل مدنیت ملت تاجیک در سای دنیا معرفی میگردد. امروز ما در مکانی جهان پهلوان قرار داریم. واقعا ما گوشتنی آن کس را با چشم خود میدیدیم. در قطار آن علی پهلوان، اشور پهلوان و دیگر پهلوانایی که سالهای طولانی گوشتن گرفته بودند. زیرا که گوشتن ملی تاجیکی در شاهنامه فردوسی وصف شده بود. گوشتنی بود که تاریخ ملت ما را گواهی میداد و این بشک گوشتن گیرم که دزیودو یا سامبو تکمیل گوشتن ملی تاجیک است. رسالتی اصلی امروزیان پاسخ حمایت آیین گذشتگان خویش بوده آن را چون میراث گرانبها بهر آینده ها حفاظت کردن است. برگزاری گوشتن ملی در جشن نوروز به اساس نبوده. نیاگان ما از زمانهای قدیم به خاطر سالم و تنومند به وای رسیدن نسل نوروز این گونه عنعنه ها را تا امروز به میراث گذاشتند. دوستان عزیز، سید مراد دولتوف استاد ورزش اتحاد شوروی، سابق پهلوان، نفره که در چنین میدان‌ها بارها گوشتن گرفته است. خب عین حال ما از استاد سوال میکنیم که تفاوت گوشتن‌های امروزه از گوشتن‌هایی که سالهای پیش شما میگرفتین مثلا چی تفاوت دارد؟ تفاوت معرکه حاضره نسبت اولا خیلی دیگرگون است. در وقت‌های اول آدم‌ها برای یک جملقچوی میگفتند، برای یک گوگرد گفته، برای یک موزه کرزوی میگفتند. یک ساعت بودیل که ارزشش 3 سوم بود، آدم‌ها از سر تا بگاه گوشتن میگرفتند. حالا باشد هر یک همون مکافاتی که در همین گوشتن مانده میشود از 200 سوم بالا است. بالاش 1500 2000 3000 تا 20000 سومون فرقیت دارد. اکنون این گفتن لازم است که یگان بحث کردن در خود ریسک همین پهلوانای همین حاضر بوده است. مثال همین قدر مکافات‌های عالی برای ها سزاوار شده ایستادند. شکر دولت، شکر استقلالیت، شکر وحدت، شکر انامین پرزیدنت مملکت که برای ما چنین امکانات ها داده است که ما در فضای صاف و آزاد نفس میکشیم و امروز این خیلی مملکت مسابقه هایی که در میدان ها میشه ما تماشا میکنیم و لذت میبریم. البته قید کردن لازم است که همه این نشانداد پیشروی دولت ما میباشد. همین طریق پهلوانان شناخته آهسته روی میدان آمدند. اشتراک بهترین پهلوانان کشور از قبیل سید جلال سیدов، خورشید مجیدов، سید جمال علی مردانov، شریف جان نظریев، سید مختار رسولov، کامران کарликов، سید شاه رحمتاللهев و دیگر گوشتنگران به میدان امروزه جذابیت دیگر ضم نمودند. اشتراک پهلوان شناخته جمهوری ازبکستان محسن حسامیدینov در میدان امروزه برای بسیار از مخلصان خوشحال کننده بود، چرا که آنها امکان دارند تا بهترین خوازمایی‌ها را میان محسن و پهلوانان تاجیک ببینند. اشتراک و نظارت سابقه‌داران و پهلوانان پیشین برای نسل آینده نمونه عالی این میراث اجدادی به حساب می‌رود. در گوشتن‌های امساله نوروزی چندین چهره‌های نو و مخلصان معرفی گردیدند. سید شاه رحمت‌اللهев در وزن سبک از قبیل آنهاست. این جوان میدانزیب زاده ناحیه واسه بوده، هنرش در گوشتن جاروب‌قول خیلی خوب درخشید. او رقیبان را پای هم مغلوب کرده، هر پرتوفتش از دیگر زیباتر بود. این پیشرفتی‌اش باعث شد که او صاحب تحفه‌های ارزنده شود. آید میدانداری سید شاه باز در روند برنامه حرف خواهیم زد. توجه میکنیم به رقابت‌های دیگر. یکی از عنعنه‌های گوشتن‌های میدانی در آن است که مسئولین همین گونه با اصطلاح طبق را به میان می‌گذارند و پهلوانی که خواهش گوشتن گرفتن را دارد آماده این طبق را میگیرد و رقیبان آماده با او گوشتن میگیرند. عین حال همین طبق را شریف جان نظریف گرفته است و
رقیب خود را انتظار است. خوب شریف جان، آمادگی چقدر است به این گوشتین؟ البته همگان میدونن که جشن نوروز برای این پهلوانان این یک جشنی بهترین است که آمادگی میبینن همه برای گوشتین‌های ملی. انانه از نیوگان با ما آماده است گوشتین ملی. البته آمادگی خوبی داریم و با این نوعیت تیم‌الملک آماده خوب آزمایی خوبی کرد. ҳамин тариқ талабгори шарифҷон назриев паҳлавони ноҳияи ёвон комрон карликов ба майдон баромад. ба қавли ровиёни майдон ҳардуро дуо доданд ва вориди майдон шуданд. чун агар ба қаду бас ва ҷусаи ҳарду паҳлавон назар кунем қариб ки баробаранд, вале ин ҷо ҳамоне ғолиб мешавад ки касбияти бештар дораду дар майдон ҳунарнамояш олӣ аст. мухлисон низ аз ҳунарнамои ин ду паҳлавон ба ваҷд омада дастгирияшон мекарданд. ҳамин тариқ баъд аз кашмукашӣ на он қадар зиёд комрон карликов паҳлавони шаҳри Кӯлобро ба тахтагӯш афтонду аввалин пирӯзии худро дар гӯштини имрӯза ба даст овард. ба гуфта намонад ки барои ғолибон тӯҳфаҳои арзанда пешниҳод шуда буд. یک عامل خوشحال کننده برای پهلوانان آن است که قریب در همه گوشتین‌های نوروزی چنین مکافات‌های عالی گذاشته می شود و البته این از توجه و ارجگذاری به این سنت نیوگان ما می باشد. در دهه جاربخل نیز برای پهلوانان 3 عدد автомашина گذاشته شده است که ما در جریان قوازمایی‌ها می‌بینیم بخت برای کدام از پهلوانان می‌خندد و صاحب همین گونه شایجایزه می‌گردند. чун мо 3 автомашина гуфтем ба он хотир буд ки яке аз онҳоро маблағашро ба ғолибон месупориданд. дар воқеъ ҳавасмандкунӣ барои паҳлавонон имкон медиҳад то онҳо ҳунару маҳорати худро ҳарчи бештар рушд бидиҳанд ва гӯштини миллӣ дар кишвар оммавият пайдо кунад. барои сайҷамол алимардонов шонси хуб буд то дар зодгоҳаш хотири мухлисонашро шод гардонад. дар навбати аввал кори сайҷамол омад кард. ӯ намояндаи бадахшонро бо як усули хеле зебо мағлуб карда роҳи худро идома дод. сайҷамол алимардонов ба қавли соҳиби майдон аст, яъне мизбони ҳамин мусобиқа ба ҳисоб меравад ва аллакай то ин даври рақобатҳо сайҷамол як нафарро мағлуб кард ва интизори рақиби оянда аст. хуб сайҷамол, дар маҷмӯъ ҳамин имкониятҳое ки имрӯз барои шумо дар майдонҳои паҳлавонӣ ба миён меоранд чӣ гуна аст? муҳит, шароит чӣ хел аст? мо аввалан шукртиҷи давлат мекунем ки заҳматҳои мо варзишгаронро қадр карда чунин чоракунӣ як сол мо ҳамин шоро интизор мешавем. дастболо шудан ба ҳарифи минбаъдаи худро интизор ҳаракати мо аст ки ин мукофоте ки дар ин ҷо аст шоҷоизаш ба ин сазовор шудем. хуб сайҷамол, ҳамин дар майдони худ, яъне дар ҳамун маҳалли худ, дар деҳаи худ гӯштин гирифтан барои паҳлавон ягон нерӯи дигар мебахшад? албатта чӣ хеле мебинед дар ин ҷо бениҳоят мухлисои зиёд ҳастанд. варзишгар ҳар вақте ки як мағлубият мекунад ба қавли тоҷикоӣ мо бо як илҳоми дигар мегирад. ғолиб мешавад, ҳамун дастгирии мухлисонро илҳом дигар мебахшад. албатта албатта. яъне шумо дар ин ҷо мухлисӣ ҳамдиҳагони худро хуб эҳсос мекунед? албатта ма ҳар вақте ки ба кадом чорабиниҳое ки мешавад ман равам гӯштин, ман ба мухлис худро бадис мекунам. ба вақт мухлисои худро ман миннатдори худро ба мухлисони худам мерасонам. дар маҷмӯъ мухлисону роғибони гӯштини суннатӣ имрӯз шоҳиди рақобатҳои арзандаву диданӣ гардида аз ҳунарнамоии паҳлавонон лаззат бурданд. мӯйсафедони рӯзгордида бо як майли зиёд паҳлавононро дастгирӣ карданд ва аз онҳо умеди фатҳи қуллаҳои баландро доранд. шукронаи тинҷии амонӣ, шукронаи осмони софи беғубор, шукронаи ҳамин халқи варзишдӯстдор, мо ба ҳамо даст ба дуо мевардорем ки парчамвардори миллати тоҷик
дар арсаи байналмилалӣ бошад. Гӯштин бениҳоят шаффоф гузашта истодааст. ҳамаи мо миннатдорем ай ташкилкунандагони ҳамин мусобиқа. тамоми паҳлавонҳое ки имрӯз дар сатҳи байналмилалӣ гӯштин мегиранд аз ҳамин гӯштинҳои суннатии имрӯзаи мо яъне ки қадами аввалро сар мекунанд. имрӯз мо дар сатҳи ҳамин гӯштине ки ҳузур дорем аллакай бисёр ҷавонони беҳтарин гӯштинҳои ҳам миллиро ҳам суннатиро иҷро карданро дидем ки маҳорати хуби мисол боварӣ дорем ки дар оянда дар сатҳи байналмилалӣ аз шафи ҳамин паҳлавонҳо зиёд мешаванд. дар ин ҷо албатта ногуфта намуда ки дар деҳот ин гӯштин новобаста ки толорҳои варзӣ ҳаст ё нест, варзишӣ ҳаст ё нест, дар тамоми ҳолатҳо гузаронда мешавад. дар наврӯз албатта ин як рӯзи нав аст, яъне ки хушбахтию некбахтӣ ҳам мухлисону ҳам варзишгарону ҳам тамоми аҳли ҷомеа аст. мо бисёр ба он шахсоне ки имрӯз ин маъракаҳоро яъне ки барои варзишгарону барои мухлисон муҳайё мекунанд як ҷаҳон ташаккур мегӯем. хуршед маҷидов паҳлавони шинохтаи тоҷик қариб 1 соат дар майдон нишаст ва касе ғайрати бо ӯ гӯштин гирифтанро надошт ва масъулини чорабинӣ ба хулосае омаданд ки тибқи анъаноти гӯштини суннатӣ табақ гузошта ба номи хуршед шоҳҷоиза автомашина монанд то паҳлавони арзанда омада бо ӯ гӯштин гирад. ҳамин тавр баъди гузоштани табақ сайҷамол алимардонов паҳлавони темурмаликӣ ба майдон омаду талаби бо хуршед гӯштин гирифтанро кард. муҳаммад довуд одинаев ба ҳарду дуо дод ва рақобат оғоз шуд. маҳз дар гӯштини ҳамин ҷуфт усулҳои зебои гӯштини суннатӣ нишон дода шуд ва ҳамзамон мухлисон шоҳиди рақобати арзанда шуданд. чун мо медонем ҳарду паҳлавон солҳои зиёд аст ки рӯи майдон ҳунарнамоӣ мекунанд ва аз маҳорати ҳамдигар хуб огаҳанд. аз ҳамин хотир барои ҳарду пирӯз омадан хеле душвор буд. як чизро бояд қайд кунем ки хеле фазои хуб ва ҳавои мусоид барои нерӯсанҷии паҳлавонон дар табиати деҳаи ҷорубқул мушоҳида мешуд. махсусан иштироки зиёди мухлисон паҳлавононро делгар мекард то барои пирӯзӣ талош кунанд. мушоҳида мешуд ки қувваҳо баробаранд. дар як навбат хуршед сайҷамолро ба замин афтонд, аммо хулосаи доварон ҳалол баҳогузорӣ нашуд. хулас баъд аз кашмукаши зиёд бо иллати лат бардоштани ангушти сайҷамол ғолибият ба хуршед дода шуд ва ӯ соҳиби шоҳҷоизаи аввал гардид. болотар дар мавриди ҳунарнамоии сайчо раҳматуллоев гуфтем. билохира гӯштини хуби ӯ ҳамагонро дар ҳайрат гузошт ва бо қарори ташкилкунандагон ва дастгирии мухлисон шоҳҷоизаи дуюм автомашина ба номи ӯ гузошта шуд. барои бо сайчо рақобат кардан паҳлавони шугновӣ ҳайдари сайдакбар вориди майдон шуд. чун мушоҳида кардем қариб тамоми мухлисон бо як овоз сайчо садо мекарданд. аз ин ҷо маълум мегардад ки ин паҳлавон аллакай унвони мардумиро гирифтааст, чаро ки халқ агар эҳтиром кунад варзишгар муваффақ хоҳад шуд. ҳамин дастгирии мухлисон боис шуд ки сайчо илҳоми тоза гирифту ҳайдарро ба тахтапӯш афтонд ва шоҳҷоизаро соҳиб шуд. ҳар паҳлавоне ки хуб меҳнат мекунад дар имрӯз дар мусобиқаҳои кушоди ноҳиявӣ хеле натиҷаи хубро ишғол мекунад. тӯли 12 сол аст машқ мекунам. ман тайёриҳои хуб дидам, дар зборни команда тамрин мекардам. аз оянда кӯшиш мекунам ки таби були балечкоямро хуш кунам. мухлисон хуб қабул кардан. ман аз ҳамаи мухлисон миннатдор ҳастам. рақобати марказии гӯштини имрӯза ки таваҷҷӯҳи зиёди ҳаводоронро ба ин сӯ кашид, ин дидори хуршед маҷидов бо паҳлавони сангинвазни ӯзбекистон муҳсин ҳисомиддинов ба ҳисоб мерафт.
хушбахтона бо барқарор шудани равобити дӯстона бо ҷумҳурии ҳамсояи ӯзбекистон ҳамасола дар гӯштинҳои наврӯзӣ паҳлавонони ин кишвар омада майдони рақобатҳоро ҷолибтар мекунанд. муҳсин ҳисомиддинов чемпиони ҷаҳон дар риштаи кураш ва қаҳрамони чангкаратаи ӯзбекистон мебошад. аз ин хотир барои хуршед маҷидов бо ӯ гӯштин гирифтан каме мушкил аст, аммо ин ҷо гап сари шаъну шараф меравад ки паҳлавони мо аз ин чиз бохабар аст. ёдвар мешавем ки дар ҷоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ҷудо ҳар ду ин паҳлавон вохӯрда буданд ки хуршед бо як партофти зебо муҳсинро шикаст дода буд. имрӯз мебинем ки бар муқобили ӯ чӣ гуна рақобат мекунад. дар хозмои онҳо баробарӣ дида мешуд. ҳар ду кӯшиш мекарданд ки аз усулҳои гуногун кор гирифта рақибро мағлуб кунанд, аммо ба онҳо муяссар намешуд. ҳамин тариқ гӯштингирии онҳо тӯлонӣ идома кард ки ғолиб муайян нашуд ва бо ризогии ҳар ду паҳлавон рақобат мусовӣ дониста шуд. муҳсин ҳисомиддинов варзишгари ӯзбекистонӣ ба ман ошно аст, зеро ман дар ҷои президент дар соли 2016 ӯро мағлуб намудам. ин дуюмин рақобати мо буд. албатта чандон хуб барои ман набуд, барои он ки ин аввали гӯштинҳои наврӯз аст, барои мо каме мушкилот аст, аммо ман ваъда медиҳам ки дафъаи оянда ӯро мағлуб менамоям. ман хеле шодам ки дар ин мусобиқот, яъне дар ин набард ғолиб баромада соҳиби шоҳҷоиза гаштам ва ба ҳамаи варзишгарони дигар муваффиқият хоҳонам дар гӯштинҳои оянда. ҳар боре ки ман ба тоҷикистон гӯштинро мебиём, мардуми тоҷик хеле мара дастгирӣ мекунанд, ҳурмат мекунанд. мо рӯҳбаланд мешим, мебиём дар ин майдонҳо гӯштин мегирем. паҳлавонои тоҷикистонам ба ӯзбекистон даъват менамоям. гӯштинҳо дар ӯзбекистонам бисёр мешавад, биёянд иштирок кунанд. дар маҷмӯъ майдони гӯштини деҳаи ҷорӯқили ноҳияи Темурмалик як майдони паҳлавониро мемонд ки паҳлавонон бо ҳузурашон ҳам таъби мухлисонро шод гардониданд ва ҳам худ соҳиби тӯҳфаҳои арзишманд шуданд. умед бар он мебандем ки ин мероси ниёгон ки сулолаи паҳлавонӣ унвонаш мекунанд ҳазорсолаҳои дигар идома меёбаду бо ҳамон ҷазобияту анъаноти некаш бо шукӯҳу шаҳомати тоҷикона баргузор мешавад. ҳамин тариқ бо рақобатҳои ҷолибу партофҳои арзанда мусобиқа ба анҷом расид ва мо низ бо шумо хайру хуш мекунем.